одамоя ахмақ накун. Ма баъди 2 май Тоҷикистон равом аблава мехапа ё ки не. Бо як супориш додан ки қатъ кунад парвозҳоша. تو خودت احمقی، ما دیگه کجای تر احمق کنم با همی فهمیشه با همی گپ زنید. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. Видеои имрӯзаи мо якчанд ахборотҳои нав ва пешниҳоди шумо мегардонем ва баъдан саволҳое ки ба мо равон кардагем ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат то охири навора тамошо кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Аввалин ахбороти мо оиди аблава, яъне ки хеле ба ҳамаи мо шумо маълум аст ва бисёре аз шумо савол метиҳед дар ин маврид ки оё чаро пас аз тағйирот ва иловаҳо дар анами қонуни хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ ворид кардан аблава низ аз байн нарафт ва оиди ҳамин чизам як коршиноси дигар сухан гуфтагиай ва айни ҳол мо нусхаи суханҳои ҳам коршинос ва ҳуқуқшиноса ба шумо мехонем. Бо диққат гӯш кунед ва баъдан бо суҳбата идома метиҳем дар доираи аблава кардан. салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори Даво мебошад. Ширкати Даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Минакси дил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. Музаффар Бобоҷонов, собиқ комиссари ҳарбӣ ва коршиноси созмони ҳуқуқии дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ мегӯяд, аблава обрӯи артишро пас мезанад. Ба гузашти як ҳафта аз оғози маъракаи давлати баҳории ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар расонаҳои хабарӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ хабарҳои ба таври иҷборан ба хизмат бурдани ҷавонон нашр шудааст. Яъне ки аблава хеле ба ҳамаи мо шумо маълум аст, аллакай дар шабакаҳои интернетӣ паҳн шудагиай, дар тӯли ҳами 10 рӯзе ки даъват кардан ба хизмат шурӯъ шудагиай, аллакай як 10-та 20-та видеоҳо биромадагианд ки ба мисли пештара аз роҳ ва аз дигар ҷойҳо аз хонаҳо маҷбуран анаму шаҳрванда бо тариқи зӯроварӣ мегиранд ба хизмати ҳарбӣ мебаранд ва дар инҷа боз қайд кардагӣ ҳастанд оиди ба манзили шахс даромадан. Яъне чи хеле мо ба шумо чандин маротиба гуфтагӣ ҳастем. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи худаш гуфтагӣ ҳастад ки манзили шаҳрванд дахлнопазир аст ба истиснои ҳолатҳое ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардагиай. Яъне дар конститутсия ба мо шумо гуфтагӣ ҳастанд ки ҳеҷ кас ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки ба хонаи мо шумо бо тариқи зӯроварӣ ё ки бо тариқи маҷбуран бидроянд. Мо дар назар дорем ҳамин аблавара ва баъд ҳолатҳое ки қонун муқаррар кардагиай гуфтагием дар ҳамун моддаи конститутсия ҳолатҳое ҳастае ки мисол шумо яке аз касҳо мисол ҷиноят содир кардагиай ва дар кофтукоф қарор дорад. Дар ин ҳолатҳо иҷозат ҳаст ки ба дохили хона ворид шаванд то барои дастгир кардани ана ҳамун шахсият. Ва инчунин ҳуқуқшинос ва коршинос дар суханронии худаш қайд намуд, дар ҳолати рух додани аблава ҳама комиссарияти ҳарбиро гап мекунад. ҳол он ки раиси комиссияи даъватии ҳарбӣ худи раисони ноҳия ва муовинҳои онҳо ҳастанд. Бинобар ин барои аблава пеш аз ҳама бояд худи онҳо ҷавобгар бошанд ки барои чӣ ба чунин амали номатлуб иҷозат доданд, зикр намуд собиқдори комиссарияти ҳарбӣ. Ва инчунин коршинос қайд намуд ки шахсоне ки ба аблава машғул мешаванд ҳамчун одамрабоӣ ва ё ғайриқонунӣ маҳрум намудани шахс аз озодӣ ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Пешниҳод намудааст коршинос. Яъне ки одамрабоӣ гуфта як моддаи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дорем. Дар моддаи 130 кодекси ҷиноятӣ омадагӣ аст дар бораи одамрабоӣ. Ҳар шахсияте ки бо тариқи маҷбурӣ як одамро бигем маҷбуран мегира мебара, мутобиқи моддаи одамрабоӣ агар ба назар бигирем аз озодӣ маҳрум
кардан нисбати ҳамун шахсияти қонунвайронкунанда пешбинӣ шудагиай аз 5 то муҳлати 8 сол. Ва як чизи дигарам илова кардан мумкин аст ҳар шахсияте ки мехоҳад аз хизмати ҳарбӣ озод шавад, вале то тасдиқ кардани қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вай наметавонад ки ҳамун суммара пардохт кунад ба давлат. Яъне бисёри нафарҳо мегӯянд мо фалон қадар сумма пардохт мекунем ва аз хизмат озод мешавем. бародарои азиз, ҳамин кирдори шуморам низ ғайриқонунӣ ба ҳисоб меравад, чунки ҳукумат ин чизаҳо тасдиқ кардагӣ нестай ва шумо аз пеши хитон агар пул пешниҳод кунед, дониста бигиред ки ирам пора ҳисоб мехӯрад ва дар кодекси ҷиноятӣ ҳам порадиҳанда ва ҳам порагиранда дар назди қонун ҷавобгӯ мебошанд. дар ҳоле ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ кард ки миқдори муайяни сум, мисол мегирем 20 000 ё 25 000 ё 28 000 сомон пардохт карда шавад барои озод кардан аз хизмати ҳарбӣ. дар ҳамун ҳолати тасдиқ кардан баъд ҳама шаҳрвандое ки ҳама шахсиятҳое ки мехоҳанд озод шаванд аз хизмат метавонанд озодона сумма пардохт кунанд ва пас аз як моҳ соҳиби военни билет шаванд. ин буд якам тарак маълумот оиди аблава кардан ва суханронии як коршинос ва ҳуқуқшиноси комиссарияти ҳарбӣ. ахбороти навбатии мо оиди Узбекистон аз Федератсияи Россия зиёдсозии парвозҳоро дархост кард. роҳи оҳанро низ баррасӣ мекунанд. яъне ки ҷумҳурии Узбекистон аз Федератсияи Россия талаб ва хост ки парвозҳои барқароршударо зиёдтар кунанд ва роҳи оҳана низ кушода бигардонанд. чӣ хеле ки маълум аст, шурӯъ карда аз 1 апрел Федератсияи Россия парвозҳоро барқарор кард ва иҷоза дод ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин низ ҷумҳурии Узбекистон. ва дар ин бора мақомоти Узбекистон дар бораи афзоиши шумораи парвозҳои мунтазам ба Федератсияи Россия гуфтушунид мекунанд, гуфт дар ин ахборот вазорати нақлиёти ҷумҳурии Узбекистон. бародарони азиз, акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. бо диққат гӯш кунед. Маҳмад Қулов нависад: чӣ хел имрӯз ман аэропорт пурсидам рейси чартерира 9000 сомон гуфт ку. бародари азиз, 9000 сомон дар ягон ҷо нест рейси чартери. чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст, аллакай Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон чартерни рейс баробар мебошад аз 28 то 30 000 рубл ва ба тавассути парвозҳои доимӣ агар ба Тоҷикистон дарёфт карда битонем чипта, билет 13600 рубла дар бар мегирад. аз ин зиёд нест. чартериш 30000 рубла ва доимиш 13600 рубл. Умеда Саидова нависад: салом акай Сорбон, ман як савол дорам. бачаҳода билет чанд пул, яъне аз 7 сола то 10 солара. аз 7 сола то 10 солара нархи чипта муқаррар шудааш чанд сомоне ки боша 50% пардохт мекунем. Дӯст ТВ нависад: ака илтимос ҷавоб тез. Ман билет гирифтагием дар рейси Урал 120421 илтимос ҷавоб те. бародари азиз, мо дар ҳамин бора якам тари дигар маълумот дарёфт кунем оиди ба фурӯш буровардани чиптаҳо аз ҷониби Уральские авиалинии ё ки дальше анаму шахсиятҳое ки билет харидорӣ кардагӣ ҳастанд метавонанд рафта ё ки не. кам тари дигар мо маълумот пайдо кунем, як видеои алоҳида мекунем, баъдан ҳамаша ба шумо мефаҳмонем, интизор бошед. Хуршед Алимардонов нависад: салом алейкум, сози хубӣ тенҷи Сорбон бачаҳо рафтанд Россия, ҳама тенҷ будай, нағз гузаштанд, раҳмат барои хабарҳо. гап нест бародари азиз, бо касе ки рафтагӣ бо тавассути ҳамин парвозҳои доимӣ бинависен дар комментарияҳо то дигарорам бихонанд ва огоҳ бошанд. Music TJ нависад: салом ака, як савол дорам. ман 1994 сол ман баъди 2 май Тоҷикистон равом, аблава мехапа ё ки не? илтимос ҷавоб де, пешакӣ раҳмат. агар дар ҳоле ки 27 сола бошед, давлат ҳақ дорад ки шуморо ба хизмати ҳарбӣ даъват кунад. дар ҳоле ки 28 сола шудед, баъдан озод мешед. Олимҷон нависад: ассалому алайкум акай Сорбон, як савол доштам. роҳҳои заминӣ кай кушода мешаванд? ягон маълумот нест. мутаассифона бародар, ягон маълумот нест. оиди Шарифҷон нависад: салом акай Сорбон, ман аз Хуҷанд навистаистам. Уральские авиалиния билет фурӯхтанд ва бачаҳо харидорӣ карда бе основания ба Россия расида рафтанд. айни ҳол билет фурӯхтана боз доштанд. ина чӣ хел фаҳмидан мумкин? як бор фаҳмонед, пешакӣ раҳмат.
бародари азиз, мо гуфтем ки як камтари дигар маълумот пайдо кунем, ҳамаша мефаҳмонем, ва лекин дар ҳоли боз доштани фурӯши чиптаҳо ҳамин буд ки мо тақрибан як ҳафта пеш ёки 5 рӯз пеш видео кардем, гуфтем ки уральскии авиалинияро иҷозат доданд то ба ҳама шаҳрҳои Россия парвозҳои худша ба анҷом расона, вале пас аз 2 рӯзуш бо як супориш доданд ки қатъ куна парвозҳоша ва на ҳама ба ӯ парвозҳо рафта метавонанд. Интизор бошед, видеора насиб боша пешкаштон мекунем ва дар уҷа ҳамаша мефаҳмонем. Лада нависа, якай сорбон ба ҳамин саволи ман ҷавоб тем меша ки Қазоқистон равам я моҳ кор кунам, меша ба Москва бурам, пеша ки якай сорбон равам. Ай Қазоқистон ба Москва рафтан бе ягон асос номумкин ай, зеро ки ҳукумат иҷозат додагӣ аст дар ҳоле ки ягон зарурат дошта бошед, агар баъдан ба воситаи давлатҳои сеюм шумо метавонед ки ба Федератсияи Россия биред, вале иҷадам боз як чизи дигар, як гапи дигаре ки агар ҳамун давлате дар шумо қарор дошта бошед, ӯ давлат парвозҳош ба Россия кушода кардагӣ бошад. Мага 33 нависа, ассалому алайкум, нархи билет 7630 сомон рӯзи 29 самолёти Ютер, дина 3 билет гирифтем. Инай бародар мо нависонда то дигарорам бихонанд огоҳ шаванд ай нархи билет. Холов нависай, ман 1 июнда харидам аз Душанбе Москва билет 4050 сомонда. Ба фикрам ки моҳи дертар харидай, ба ҳамин хотир арзонтар дастрас кадай билета. Аҳрор Тиҷей нависай, одамоя ахмақ накун, ай Москва Душанбе рафтан 21 000 рубл. От худат ахмақи, ма дигар киҷойтра ахмақ кунам ба ҳамин фаҳмиша ба ҳамин гап занид, барое ки ман на 21 000 рубл гуфтагим, на дигар чиз. Ҳамун видеоро хушу тамошо мекарди, агар мефаҳмидӣ ки ман чира дар назар доштам, чира не. Як кас дигар нависа, ассалому алайкум акай сорумон, созен чанд бор савол додам, ответ надоден. Ай Москва Хуҷанд ҳам мера ё фақат Душанбе? Пешагӣ раҳмат. Парвозҳои доимӣ танҳо ай Душанбе ба Москва ва ай Москва ба Душанбе. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария саволотона бинависен ва дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.